дар коғи фарҳанги шаҳри Ҳисор даври минтақавии озмуни фуруғи субҳи доноӣ китоб аст бо иштироки довталабон аз шаҳру ноҳияҳои Рӯдакӣ, Варзоб, Шаҳри Нав, Турсунзода ва Шаҳри Ҳисор идома ёфт. Довталабон аз рӯи номинатсияҳои зерин аз ҷумла хондан ва аз ёд кардани осори адибони классик, хондан ва аз ёд намудани осори адибони муосир, хондан ва аз ёд намудани осори адибони бачагона ва ривояту афсонаҳои халқи тоҷик, хондан ва аз ёд кардани осори адибони ҷаҳон ва шоирӣ дар назди аъзоёни ҳакамон баромад карданд. дар озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ китоб аст аз рӯи номинатсияи адабиёти бачагона дар даври минтақавӣ мехоҳам ҷои сазоворро гирифта дар даври ҷумҳуриявӣ иштирок бикунам. ман миннатдории самимонаи худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат муҳтарам ҷаноби олӣ эмомалӣ раҳмон мерасонам ки барои мо ҷавонон ва наврасон чунин озмунҳоро эълон кардаанд. имрӯз ман дар ин озмуни бонуфуз ки таҳти сарпарастии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон гузашта истодааст иштирок меварзам. ман иштирокчӣ дар номинатсияи ашъори хондан ва аз ёд кардани адибони классик ва муосири ҷаҳон мебошам. кӯшиш мекунам ки аз ин давр низ бо сарбаландии гузашта дар даври ҷумҳуриявӣ низ ғолиб бароям. воқеан дар ташаккули андешаи миллӣ ва таҳкими истиқлолият нақши китоб хеле бузург аст. маҳз ҳамин дастгириҳои маърифатпарваронаи пешвои муаззами миллат аст ки солҳои охир соҳаи китобдорӣ, илму ирфон рӯз ба рӯз рушд намуда истодааст. асарҳои хондаи ман ба 100 мерасанд. ман 79 афсона ва 40 ҳикоя хондаам ва зиёда аз 1000 мисра шеър аз худ кардаам. ман аз даври бачагона омада ҳунару маҳорати худро баён карда мехоҳам ки ба даври ҷумҳуриявӣ рохат гирам. озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ китоб аст. воқеан барои зиндагии ҳар як шахси китобхону китобдӯст тавонист ки бо нуру партави офтобиаш латофату обу ранги тоза бахшад. аз ин ҷост ки эълони ин озмун маҳз барои ман ва мисли ман даҳҳо нафар наврасон гӯё пайки осмонӣ буд монанди оҳанрабо сӯи маҳзани хирад яъне китоб моил созад. озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ китоб аст ки соли сеюм дар мамлакат гузаронида мешавад. сокинон ва хонандагони муассисаҳои таълимии мамлакат барои иштирок ба ин озмун кӯшиш менамоянд. ҳарбод ки аз сӯи бухоро ба ман ояд бо бӯи гулу мушку насими суман ояд бар ҳар зану ҳар мард куҷо барвазад он бод гӯем магар он бод ҳаме аз хутан ояд не нейзи хутан бод чунин хуш навазад ҳеҷ кон бод ҳаме аз бари маъшуқи ман ояд ҳар шаб нигаронам ба яман то ту бароӣ зеро ки суҳайлию суҳайл аз яман ояд бо ҳар ки сухан гӯям агар хоҳам гар не аввал суханам номи ту андар даҳн ояд. соли дуюм аст ки дар озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ китоб аст аз рӯи номинатсияи хондан ва аз ёд кардани осори адибони классик иштирок меварзам. ман дар ин озмун зиёда аз 110 ғазал, 4 достон ки иборат аз 2100 мисра ва инак тарҷеъбанд, мусаммат, мухаммас ва 120 рубоиро дар бар кардам. мехоҳам ки дар даври минтақавӣ ҷои намоёнро гирифта дар даври ҷумҳуриявӣ низ иштирок намоям. ҳамин тавр довталабони шаҳру ноҳияҳои Турсунзода, Варзоб, Шаҳри Нав, Рӯдакӣ ва Шаҳри Ҳисор низ бо як маҳорати хеле хуб назди аъзои ҳакамон баромадҳо намуданд. ёдовар мешавем ки тибқи низомнома даври охирини озмун моҳи ноябр дар шаҳри Душанбе ҷамъбаст шуда ғолибон бо ҷоиза ва диплом сарфароз гардонида мешаванд.